ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои Фуруши аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо ба ҳари шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсап то подлиса кунем. марҳамат, рафтем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар 9 километр пеши теппаи Самарқанд. заминаш 3 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ тайёра ки якта калидори дароз, навес, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, ҳезумхона отделни ҳаст. гирди хона муҳкам аст. гирди хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ чане ки таъмин аст ки ҳамаи чизҳои даркорӣ ҳаст. средний ремонт, обсӯд, пасен, даврозадагӣ, дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидави срочно фурӯхта мешавад бо нархи 239 000 сомонӣ ки бозам муомила ва савдо мешавад. рӯи ҳавлишам стяжка тоза кардагӣ тайёра. дӯстон, ба кадоми шумо лозим аст бо муомила мекунад 239 000 сомонӣ. рақамошо дар пони видео. хоб вариантҳои алишам аст. бо квартира кади боша алиш мешавад. аз шаҳри Душанбе квартира дошта бошен, вариантҳои алишам дорад. рақамошон аст. дар ҳамин рақамошо ватсап ҳам имо пайваст дорад. метавонем ки бештар маълумотро аз соҳибашон гирем. шумо агар хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, роя кунед, рекламаш мемонед. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар Меҳргон гуфтагӣ аст. Меҳргон 21 Бустона. мехел маълумот аст. хай бухтон як бор дига мегиред дар шаҳри Хуҷанд. хобдухонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад. доми 5 ошона аст ки дар 4-маш қарор дорад. обсвет ҳаст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки отделни аст. ванна, термис, оби гарму хунук, ҳамаш қоидави ремонти хона хуб аст барои зинда кардан. сатфоиз омода, албои ҳамаш задагӣ аст ки ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайё ки ҷош ҷои нағза мега соҳибшон. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бозам савдо муомила дар назди квартира мешавад. дӯстон, срочно ба кадоми шумо агар лозим бошад бо арзонам мекунад. дута рақамошон аст. ҳарду рақамошон кор мекунад. марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби квартира гирен. срочно арзонам дорад. аз шумо хоҳиш мо ҳамин аст ки видеонавора дар имотон подлиса кунен ва як дона лайки бепултон намонен ва шумо чӣ хона ки дар кора лозим бошад нависед, албатта мо пешкаштон мекунем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, аз районош дуртара камтар не ки нагуфтан дар ҷои Ваҳдат аниқтар маълумотро худатон мегирем. заминаш 6 сотиқ замин аст ки барои хона кардан омода. дар инҷа уже одамо, яъне ки зиндагӣ кардесиам барои хона кардан ҷои муносиба мега, ҷои нағзе, обсвечам ҳаст. замини хуб аст. замини обӣ аст. дӯстон, срочно ба кадоми шумо агар лозим бошад фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ ки боз муомила мекунем. мега фундаментошам рехтагӣ тайёра. марҳамат, ҳамин рақамҳои поён буда занг занед, бештар маълумотро гирем. фақат одамони харидор бошад мега бештар маълумотро ба шумо мефаҳмонанд. нашод ҳуҷҷати замин ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. агар ки шумо харидор бошед, як бор дига аз худашон мепурсен. шумо агар хали заминҳои фурӯшӣ ё ки хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш, барои реклама дорен, дар номери имо ватсап партоен. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. фурӯшда яъне мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар наздикии шабки гуфтагӣ аст, яъне ки фирдавсӣ дохил мешавад. кофарниҳон ҳам хел маълумот аст. заминаш 17 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхонашам ҳаст. гирди хона маҳкам аст. обсвет аст. шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. бояд яга ванна, ошхона бо отделни ҳам дорад мега соҳибшон. срочно мега хонаҳо дар оншон 4x4 аст ки дар оншон калона, яъне ки 100% ремонтам кардагӣ аст. средний ремонти нав аст. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ ки муомилаш савдош дар назди хона мегирад. сотиқаш хай камтаракай 17 сотиқай қариб 2 сотиқ. дӯстон, ба кадоми шумо агар ягон маълумоташ фаҳмона бошад, дар ҳамин рақамҳои поён буда метавонед занг занед, бештар маълумотро аз
соҳиби хона гирем, фақат одамони харидор бошад мега беҳуда занг назанам. Марҳамат дӯстони азиз, метавонед дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар политехникум гуфтага соҳибшон. духонага квартира аст дар сеюм ошина қарор дорад 42 квадрати метр. об сведаша аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отделни аст, термиз ва ванашам ҳаст. дӯстон ремонти хуб аст, ремонти нав бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки бо чизи чораш мега мефурӯшем, соҳибшон срочна. дар ҳамин хона мега чизи ки аст бо чизи чораш фурӯхта мешавад, яъне ки сум дар кора мега фурӯшда мондиам. خب فروخته میشد با نرخ 250,000 سومونی که سودا معامله میشود. نزدیکی خانه در چیزای لازمی هست، مکتب همین خیلی چیزای درکاری هست. با کدوم شما اگر همین کوارتیر معقول باشه که یگان واریانت دارید، میتونید که در همین رقم پیام در زنگ زد بیشتر معلومات یک بار دیگه گیریم. از شما خواهش دوستان عزیز که کدوم خانه در زنگ میزنید، فقط از نام کانال ما سخن کنید که ما همینجا گرفتیم و قطعا معامله ساز میکنم. با خواهش شما است که لایک و نمونه ویدیو نوارا در ایمو واسهتون پادیسا کنین. چی خونهش با شما در کار البته نمیشه، ما جدا کرده با شما پیشکش میکنیم، با ما هر روز روان میکنن، ما پیشکش شما میکنیم. خانه فروشی نازی حولیگی است دوستان، قرار دارد در شهر حصار در دهه ارتباط گفتگی است. صاحبشون سروچنا 3.5 سوتق زمین دارد که دو در خانه کردگی تیاره که یک تا کلیدروچا با شرایط زندگیش تامین است که ремонти як 70% ремонти нав кадаги ҳастанд ки абой надорад, не ки ранг буруш кадаги ҳаст дӯстон, яъне ки хона барои шароитҳои зиндагӣ муҳайё аст. фурӯхта мешавад бо нархи 95,000 сомонӣ гуфтаги соҳибшон 3.5 сотиқ замин аст. ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим бошад, дар ҳамин рақамҳои поён будаш занг занен, метавонед ки дигар маълумоташа гирем. мега соҳибшон срочнай ва муомилаам дорад. марҳамат, хонаи арзон айдаст натиҳад достоне ки аз шаҳри ҳисор ҳамхали хонаҳои арзон пурсидед на вариантҳои хуб ба шумо хонаи арзон дар ноҳияи автобус. марҳамат, занг занед. квартираи фурӯши навбатӣ аст бардорон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. 46 микрорайон диагностика, пеши диагностика пушти МБТ гуфтагӣ аст соҳибшон. як хонага квартира аст дар якум ошина қарор дорад 28 квадрати метр. об свет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз аденара ремонти миёна дӯстон ки ремонтуш кадаги неста хитон мекунем. срочна мега хона ҷои нағз нафтаги соҳибшон, фақат яъне ки ремонт кадан накора доми, яъне ки 4 этажа дом аст бардорон. бо хай дигар маълумотша мегирем. дар якум ошина қарор дорад. нархаш 205,000 сомония ки кадоми агар мега мехара мега бо ҳамира савдо мекунем, мега срочна сум накора. марҳамат дӯстоне ки квартираи арзон пурсида на квартираи хуб, яъне ки як хонага аст бо муомила арзон мекунанд. метавонед ки дар рақамҳошон занг занед бештар маълумотша гирем. шумо агар хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, магазин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем, барои реклама кардан, метавонед дар мо дароя кунед, мо фурӯшда мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи варзоб дар деҳаи девдара гуфтагӣ аст. соҳибшон наздики стоянкаи ленинобод гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот додагӣ ҳастанд. то ҳамин хонара мега роҳуш мега асфалт ҳаст. срочнаи заминаш 4 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст. об свет шам аст, ошхонашам отделни аст. дӯстон хона ремонти нав, хонаи навсохта срочна фурӯхта мешавад бо нархи 185,000 сомонӣ. бозам арзон ва муомила мекунем мега дар назди хона. ба кадоме ки маъқула мега биёяд мега аввал хонара бинад, як бор боз савдо мешавад. ноҳияи варзоб, деҳаи девдара. марҳамат дӯстони азиз, рақамошона дар поёни видео мондаги аст. метавонед бештар маълумотша аз ҳамин ака бо як бор дига занг зада гирем. марҳамат. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар центра мега пеши исмоили сомонӣ, райони исмоили сомонӣ, пеши магазини оптика, яъне ки очки оптика гуфтагӣ аст. ориентир пешаш дар мактаби 8 қарор дорад. хай бо бештар маълумотша мегирем. соҳиби хона ҳам хел маълумот пешниҳод кардагӣ рӯпарои магазини оптика. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 28 квадрати метр. об свет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, ванна, туалетчам отделни ҳаст. ремонти хуб аст. ҳамаи шароитош муҳайё аст ки шифонер ҳама чи доранд. ха ишанам дӯстон ки ба фикрам қатишон метиҳанд кухни гарнитур, кондитсионер, қолинои нав, парда ҳамаш
ремонти замонави, ҳама чизи чораш ҳаста мега. Нархш камтара қиматаре, хай буна метавонем аз худашон як бор дигар бомипурсен. Агар ичшошам қайтишон тиян, хай мумкин меарзад. Нархаш 300,000 сомония ки боз савдо мекуне мега. Соҳибшон центрда мега, ҷои беҳтарина пеши сомонида наздик ай. Маромад занг занем бештар маълумотро як бор аз соҳиби ҳамин квартира худтон гиред. Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатии саёҳбардорон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Сабзавод. Аз наздикии Ҳоҷи Шариф аз Ҳоҷи Шариф 1 километр поёнтар Сабзавод сар мешавад. Заминаш 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагии тавра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, яъне ки ҳезумхона алделни ҳастай. Гирди хона маҳкам аст, дарахтони мевадиҳанда дорад, ремонти хона ремонти нав астай, рангу бур кардагӣ астай. Пол ҳамаш қоидага срочно фурӯхта мешавад бо нархи 155,000 сомонӣ. 3 сотиқ замин 3 дар хона. Маромад дӯстоне ки ҳамин хел хонаҳои арзон наздикиҳои ҳамин бозор, яъне ки наздикии Ҳоҷи Шариф да дур нестай. 10 минута раҳ. Метавонед ки дар ҳамин рақамҳо поён буда занг занед бо бештар маълумотро як бор дигар аз худашон гирен. Шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин, чизе ки барои реклама бошад, дар номери имо васаб рой кунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мемонем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатии саёҳбардорон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар пеши банияи Симсим гуфтагӣ астай, назди пушти яъне ки горзавод гуфтагӣ астай. Горзавод дӯстони азиз ҳамин маълумот астай бо хитон мегирем шаҳри Кӯлоб пеши банияи Симсим. Заминаш 6 сотиқ замин астай ки 4 дар хона кардагии тавра, хонаҳо бо гӯшти пухтакати омода шудааст. Об свет шам астай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом аделни ҳастай, ремонти хона нав астай, замонавӣ бо нархи арзон фурӯхта мешавад. Нархаш 180,000 сомония. Вариантҳои алишах мешавад бо квартиракати сексия алиш мешавад. Дӯстоне ки аз шаҳри Кӯлоб ҳамин хона пурсида, ин вариантҳои хуб. Агар ки хонаро нафурӯхта бошад, шумо метавонед савдо карда гиред. Хона беҳтарина, яъне ки ҳамаи шароитош муҳайё ай. Маромад дигар маълумотро аз ҳамин рақам метавонед гиред. Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район дар деҳаи Курупой гуфтагӣ аст саёҳбардорон. Ман намедонам дар киҷоша хайхтон мегирен. ҳамин хел маълумот астай. Заминаш 6 сотиқ замин астай ки 4 дар хона дорад. хонаҳои средни, хонаҳои пешина аста, яъне ки ремонт надорад. хоҳен як ремонт мекунед, зиндаги хоҳен айсар хона мекунед, ҳамчун замин мехарен ша. Хоб об свет дорад мега, ошхона, ҳоҷатхонашам аделни временка ҳастай, яъне ки ремонт надорад ва дарахтони мевадиҳанда ҳаст мега соҳибшон. Обам дар пеши хона ҳаст, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 72,000 сомонӣ. Нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест, ҳуҷҷатошам намедонам ҳаст нест, нагуфтаанд соҳибшон. Агар ки ба кадоми шумо лозим бошад, дар ҳамин рақамҳошон занг мезанед, як бор мепурсед, агар ки шумо харидор бошед. дӯстон маромад дигар маълумотро аз соҳиби хонашон гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан дорем, дар номери имо васаб рой кунед, реклама мекунем. ин буд 12 хона ки ба мо равон кардан пешкаш додем. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.